Шоҳроҳи Душанбе-Кӯлоб-Хоруғ ки бар асари резиши беш аз ҳадди зиёди сангреза дар минтақаи Хоҷағалтони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин масдуд шуда буд, барои рафтуомади нақлиёт боз шудааст. Вазорати нақлиёти Тоҷикистон ва мақомоти ҳукумати ноҳияи Шамсиддини Шоҳин рӯзи 11 январ ба радиои Зиёди гуфтанд, ки рӯзи гузаштаро қисман ва имрӯз пурра ба истифода дода шуд. Таи 3 рӯзи ахир бар асари резиши санг ҳаракати мошинҳо дар ин масир масдуд шуда буд. Асомиддин Шокиров, муовини раиси ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дар умури сохтмон рӯзи сешанбе 11 январ дар суҳбат бо радиои Зиёди гуфт, ки ҳоло ҳамаи навъҳои мошинҳо аз ин қитъаеро ҳаракат мекунанд. Вай афзуд, ҳоло ҳам резиши сангреза мушоҳида мешавад ва ба ин хотир дар ин қитъа ҳаракати мошинҳо зери назорат аст. Ба гуфтаи вай, дар ин ҷо гурӯҳи наҷотбахшони Кумитаи фавқулода ва масъулони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин низ ҳузур доранд. Аз Вазорати нақлиёти Тоҷикистон низ гуфтанд, ки то замони бартараф шудани хатари резиши санг вазъро назорат мекунанд. Шомгоҳи 8 январ бар асари резиши санг дар ин маҳал як сокини ноҳияи Рӯшон ҷон бохта, 4 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. Ин роҳ дар фасли сармо ягона масирест, ки пойтахтро ба вилояти мухтори Бадахшони кӯҳӣ мепайвандад. Молу коло аз чин низ аксаран аз тариқи ҳамин роҳ ба Тоҷикистон ворид мешавад.